мард зан мегираду зани якумашро нигоҳубин намекунад ва мегӯяд вақте ки ман зан гирифтам баъд ба қадри ту расидам. Рост мегӯяд ё дурӯғ? чӣ хел бовар кунем? дар вақте ки ин гапро ба шумо гап мезанад ва рост ба шумо гап мезанад, ин маъноеро дорад ки ӯ рост мегӯяд. Мардҳо обычна бо ягон образ, бо ягон намёк гап намезананд. Онҳо прямо ба рӯи шумо нигоҳ карда ин гапҳоро мегӯянд. албатта вақте ки дар зиндагии шумо чӣ камбудиҳое буд, чӣ нороҳатиҳое буд дар дохили худи ӯ худашам намедонист, ӯ худашам худша намефаҳмид, шояд рафта зан гирифт ва зан гирифт, фикр кард ки зиндагӣ дар унҷа беҳтар мешавад, ӯ ором мешавад дарунакӣ. лекин дар асл ин хел нашуд. вақте ин хел нашуд, ӯ чӣ кор кард? ӯ баробаркуниро сар кард дар даруни сари худаш ки бо занам худро чӣ гуна ҳис мекардам, бо ин зан худро чӣ гуна ҳис кардастам ва фаҳмид ки ҳиссиёти хуб барои ӯ худи шумо медодаед ва барои ҳамин омада ба шумо гуфтааст ки ман нав қадри туро расидам. яъне ӯ интизор буд ки дигар зан ӯро зиёдтар дӯст медорад, зиёдтар назбинӣ мекунад, зиёдтар худро хуб ҳис мекунад дар назди дигар зан, аммо он интизориш нашуд, барои ҳамин қадр разочароват шуд. албатта рост мегӯяд, яъне ҷавоби ман ҳамин ки ӯ рост мегӯяд.